ассалому алайкум ҳамватанони азиз, субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Чун имрӯз субҳи иди бузурги Қурбон аст, ягон соати дига мондааст ба баргузории ид. ҳамаи шуморо хостум ки ба ин рӯзи бузург ақаллан алон ин идро мегузоранд ҷашн бигирем. Хостум ба ин рӯзи ид табриктон бугум ва он тухмату бухтонҳое ки болои миллати мо, болои мусалмонҳо гузаштааст, аз он ҷумла миллати халқи тоҷик ки тухмату бухтонҳо ва он азобҳо, заҳматҳо, обхӯзиҳое кишид. дар якҷоягӣ худованд кунад ки дуо кунем ин тухмату бухтонҳо ва ин мушкилиҳо аз сари мардуми мо, халқи тоҷики тоҷикистонӣ дур карда шавад. як бори дигар иди ҳамаатон муборак бошад.